ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷеннои ман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар Қараболо тамошобинони гиромӣ марҳамат. Аз ин тараф Қараболо мешавад, яъне шаҳраки шифобахш, эстакада, сафоратхонаи Россия. Аз ин тараф болотар равем 82 ва 102 микрорайон мешавад ва дар ин ҷо худи бинои асосии барқи тоҷик. Хонаи имрӯзамон дар пушти ҳамин барқи тоҷик ҷойгир аст дӯстони азиз, дар 91 микрорайон. Аз ҳамин ҷо ҳатто дида мешавад ҳамон биное. Марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. Ба ин раҳ мо омадем, дар он тараф Қараболо, эстакада ва барқи тоҷик аст. худи бинои имрӯзамон. ва аз ин тараф ба тарафи чап гардем Калинин мешавад ва ба тарафи рост гардем агар роҳ ба сӯи масҷиди нав ва донишгоҳи миллӣ. хонаи имрӯзамон дар ҳамин бинои зебо ҷойгир аст дар сеюм ошёнаш. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ як бинои навастройкаи зебо мебошад. хонаи имрӯзамон дар сеюм ошёнаи ҳамин бино ҷойгир аст. Ман ҳамин трезош мебошад дӯстони азиз. Минтақаи бениҳоят хуб. Ман ҳамин ҷо садик аст дӯстони азиз. Дар хафои садик мактаб аст. дар он тараф ҳам мактаб аст дӯстони азиз. Мактаби президентиам ҳаст. мактабҳо, садикҳо, мағозаҳо, марказҳои тиббӣ ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон дар наздикии бино ҳастанд. минтақаи тиллоӣ ҳам гӯем мешавад дӯстони азиз. бениҳоят як минтақаи обод аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ якхонага ба сехонага табдил додагианд бо масоҳати 51,128 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 15 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. ду талиф дорад ва ба наздикӣ бояд ҳами сентяброда техпаспорт ҳам гирад дӯстони азиз. марҳамат, шурӯъ мекунем. набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хелек мебинем? прихожа, коридор, ошхона, якуму дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, сеюм ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ҳаммом. аҳамияте чӣ қадар хона таъмири зебо дорад дӯстони азиз. дар ҳақиқат таъмираш зебо аст. аз ошхона шурӯъ мекунем. марҳамат, ошхона мебошад дӯстони азиз. хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. аз беғарзи телевизорҳо, яъне кухни, гарнитур, яхдон, мошини ҷумашӯӣ ҳамашон меистанд. аҳамияти ин чӣ қадар фишори об баланд аст. бо барқ ва об умуман ягон хел мушкилӣ нест. якуму дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. чӣ қадар таъмири зебо дорад дӯстони азиз. барои таъмини шароити ҳамин хона соҳиби хона бениҳоят як маблағи калон сарф кардагианд. чӯбаки хона барои фурӯш нест. хона барои худи соҳиби хона буд, лекин ҳозир аз сабабе ки срочнасум дар корай мефурӯшанд дӯстони азиз. аз нархи будагиш арзонтар шудагиай срочна фурӯшӣ мебошад. ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин тараф дуюм ҳуҷра. инҷо дуюм ҳуҷра дӯстони азиз, ҳуҷраи хоб яъне спальни мебошад. кондитсионери 18 куба аст ва бино отопление дорад. ҳама батареяш часпондагӣ. трезои хона решотка мебошанд дӯстони азиз. ина марҳамат. дар ин ҷо садик аст. дар ин ҷо мактаб. дар қафои ин мактаб боз мактаби байналмилалӣ ҳаст. якчанд мактабҳову садикҳову мағозаҳо, марказҳои тиббӣ, поликлиникаи 10 дар наздикии хона ҳаст дӯстони азиз. хулос ҳама чизҳои даркорӣ дар назди бино мебошад. инфраструктураи бениҳоят хуб дорад. ва ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. отоплениё ҳаст. отопление бе ягон проблема кор мекунад дӯстони азиз.
با این چیز یگان خیلی مشکلی نیست. خلاص چه خیلی که فهمیدین شرایط خونه به نهایت شرایط خوب میباشد. یگان خیلی مشکلی ندارد. حاجت خونه ترمکس هست. و اینجا باشد حمام یعنی وان. нархи хона бошад $46000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. WhatsApp ва имо доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед дӯстони азиз, чунки нархи хона савдо мешавад. срочно фурӯшиай варианти хуб мебошад дӯстони азиз дар минтақаи беҳтарин бо таъмири бениҳоят зебо. ҳама чизҳои даркорӣ дар назди хона ҳастанд, шароитошам шароитои хуб мебошад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.